дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. шарҳи Юсуф Раҳмон дар бораи қатлу таҷовузи Руфайдаи 8 сола ва дастури Рустами Эмомалӣ. ваз нигарон кунанда аст омодасозии 1000 кати табобатӣ барои беморони COVID-19 дар вилояти Суғд. таъиноти кадрӣ Боқизода муовини раиси шаҳри Хуҷанд шуд. маълум шуд Лавров дар Душанбе чиро баррасӣ мекунад. додситони кулли Тоҷикистон мегӯяд дар таҷовуз ва қатли духтарчаи 8 сола дар ноҳияи Рӯдаки ҳамсояаш Раҳматулло Гадоев муттаҳам буда феълан дар боздошт қарор дорад. Юсуф Раҳмон изҳор дошт ки ин ҷиноят 4 июл дар ноҳияи Рӯдаки рух дода, гурӯҳи фаврии тафтишотӣ худи ҳамон рӯз шахси ҷинояткорро боздошт кард. ба иттилои додситонӣ аз рӯи ин ҳолат нисбати ҳамсои ҷабрдида Гадоев бар асоси моддаҳои 138 таҷовуз ба номус ва 104 куштор парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида. ин моддаҳои кодекси ҷиноии Тоҷикистон то ҳабси 1 умраро пешбинӣ мекунад. Юсуф Раҳмон изҳор дошт ки дастури Рустами Эмомалӣ раиси Маҷлиси миллӣ дар бораи муҷозоти шахси гунаҳкор дар куштори Руфайдаро дастрас кардааст. ӯ таъкид намуд ки парванда таҳти назорати шахсии ӯ қарор дошта нафаре ки ваҳшиёна ин ҷиноятро содир кардааст ҳатман ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. рӯзҳои наздик парвандаи ҷиноӣ бо хулосаи айбдорӣ ба додгоҳ фиристода мешавад. дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд барои муоина ва табобати бемории коронавирус беш аз 1000 кат дуруст карда шудааст. ин нуктаро Маъруф Ҳоҷибоев, муовини сардори раёсати тандурустии вилояти Суғд, зимни баргузории нишасти матбуотӣ дар Хуҷанд таъкид кардааст. бино ба гуфти ин масъули идораи тандурустӣ, бахши умдаи чунин катҳо табобатӣ барои бемории вируси корона дар заминаи 3 бемористони касалиҳои сирояткунанда ва шифохонаи клиникавии рақами 3 воқеъ дар ҷамоати ба номи Ҳайдар Усмонови ноҳии Бобуҷон Ғафуров фароҳам оварда шудааст. ҳоло ҳама шӯъбаҳои сироятие ки дар заминаи беморхонаҳои марказӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят фаъолияткунанда барои бистарикунонии гирифторони коронавирус омода карда шуданд, гуфт Ҳоҷибоев. муовини сардори раёсати тандурустии Суғд афзуд ки табибоне ки ҳоло дар чунин шӯъба ва бемористонҳо дар шаҳру навоҳии Суғд амал мекунанд, дар самти муоина ва табобати COVID-19 таҷрибаи беш аз 1 солаи корро доранд. ӯ ҳамчунин илова кард ки табибон тибқи нашри протоколи клиникӣ оид ба муоина ва табобат ки аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ тасдиқ шудааст, ба табобати коронавирус амал мекунанд. Маъруф Ҳоҷибоев аз посух ба саволи рӯзноманигорон дар бораи омори сироятёбӣ ба бемории коронавирус дар мисоли вилояти Суғд худдорӣ кард. Бахтиёр Боқизода, муовини раиси шаҳри Хуҷанд таъин гардид. бо рафтани Шарифзода Асрор ин мақоми мансаби дар ҳукумати шаҳри Хуҷанд чанд вақт ба ин тараф холӣ буд. дар бораи ин таъиноти кадрӣ аз дафтари матбуоти ҳукумати шаҳри Хуҷанд ба Спутник Тоҷикистон иттилоъ доданд. маъмури Юсуфзод, котиби матбуоти ҳукумати шаҳри Хуҷанд, гуфт ки Фирдавс Шарифзода, раиси шаҳри Хуҷанд, бо баргузории як ҷаласа муовини нави худро муаррифӣ кард. Бахтиёр Боқизода, муовини раиси шаҳр, минбаъд кори шӯъбаи иқтисод ва савдо, бахши саноат ва энергетика, бахши сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, бахши ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ, шӯъбаи муҳоҷират, нозироти андоз, раёсати молия, раёсати омор, суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа, тоҷик суғурта дар шаҳр ва шабакаҳои барқи шаҳри Хуҷандро пеш мебарад, гуфт маъмури Юсуфзод. бинобар иттилои манбаъ, таъиноти Боқизода бо ин мақоми вазифавӣ бо розигии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешниҳоди раиси вилояти Суғд сурат гирифта, дар ин бора ҳамчунин қарори Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилоят, ба тасвиб расидааст. вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров ба Душанбе меояд ва санаҳои 13-14 июл дар ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии созмони ҳамкории Шанхай ширкат меварзад. шарикон вазъи Афғонистонро ки дар пасманзари хуруҷи нерӯҳои Амрико бад шудааст, инчунин омодагӣ ба мулоқоти роҳбарони созмони ҳамкории Шанхай ки моҳи сентябр ба нақша гирифта шудааст, баррасӣ мекунанд. санаи 14 июл мулоқоти алоҳидаи вазирони корҳои хориҷии ин созмон бо ҳамтои афғонашон Муҳаммад Ҳаниф Атмар дар шакли гурӯҳи тамосии созмони ҳамкории Шанхай ва Афғонистон дар назар аст. намояндаи Кобул вазъи кунунии Афғонистонро арзёбӣ карда, дидгоҳи ҷониби Афғонистон оид ба ҷанбаҳои мушаххаси ҳамкорӣ бо кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай дар шароити кунуниро ироа хоҳад кард. интизор меравад ки пас аз ин мулоқот вазирони корҳои хориҷии кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай изҳороти муштарак қабул мекунанд.
шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.